ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо куртаҳои духтагӣ индиски и паплинои индиски меган. Баъд пешашон вишивка заги то тара вишивка доранд. Ай размери чанд то чанда? Ай 1XL то 5XL ай 5XL чанда мешавад? Чанд пуш? 60 пушта. Ай ягиш 46 а? ягиш 48-50 то 60 размера доранд. марҳамат шумо виброт накунед. дар ҳамин WhatsApp ки тада ҳастай шумо метавонед ки бинависед мада партед. ина марҳамат ҳамаи рангош ҳастай. ҷадамия то 60 размер, яъне ки балшимерка ҳам доранд. ина бологи ҳама балшимерка. ина болода чизе ки шумо мебинед балшимерка индиски паплино. иёра ами касе ки бигира гарантияша ман метавам. ин на пад мета на ҳичи. баъд мулоимай ба дараҷаи оли мулоимай. ами мода касе да ки ма равон кардагим имена ҳамёра раҳмат гуфтагиан анами чизай. ами чизе ки основной раҳмат меган анами чизай. барои чӣ ба ки ҳам вишивка дорад, ҳам материал ба дараҷаи оли мулоимай. фақат хай ҳиндичаакҳо мепӯшанда кадоме ки мисол бо чиёи индида балечка. баъд поёношон ҳам нигоҳ кунед раскрашони ба дараҷаи оли зур. бо иҷода ҳастай барои духтаракҳо мисол ай синф чанд то чанда ай S ба тоҷикӣ чанд мешавад? ай 46 то 54. ай 46 то 54 ин поёнгиёш ай. на поёнгиёш 46 то 54 ҳастай. зуришон дар чи ай ки ина мисол моделиш бисёр ай ҷара. чӣ чизе ки ҳозир ҳамҷа шумо дидестед нархшон 200 сомон ай. ин нархи дона ай. ина марҳамат 200 сомонӣ индиски касе ки балечка нархи ҳамаи ҳамё 200 сомон. 200 сомон нархшон индиски тоза ане ки ҳам як одам мезана тоза мезана. тамом дига бозорда узбекски ҳастанд ва ё намешаванд. узбекскиёш вообще намешаванд. 0 айда нагирен вай хуба. барои ҳамон чизе ки шумо дидестен нархшон 200 сомонӣ индиски тоза. порина кадоми дар равон кардагим махсусшон шудаги дарозишон дарозанд. дарозишон ба дараҷаи оли дарозай. ина нигоҳ кунед то тура мерава. баъд ай боло нигоҳ кунед чӣ хелай. пешошона нигоҳ кунед ҳамаш пад вишивка рафтагиам. то тара вишивка. ина нигоҳ кунед то тара вишивка мерава. ина биё ҳамаш вишивкаан просто наметова. под цвети худаш вишивка дора наметова. ина ай сафед чоз мегирем сафедш маълум мешавад. пад вишивка. ина то поёна мерава. ина нигоҳ кунед шумо. то поёна ина пад вишивка мерава. истеҳсоли ҳиндустон тоза шай. тоза ҳиндустон як одам мезана меҷада бозорда. ҳамёра як одам мезана фақат. айна боло дам ҳастай. кадомеша ки маъқул мекунед нами WhatsApp-да бинависед. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.